Малан катифот пам шидай. Чай? Калхоз деунаи? Я багзани. Ва биё бирем. Рафтем. Ol bes. Отайта чӣ мошин дорад? Отайма трактор дорад. отайма оли мошини майда дорад. Кай ки камас харид, баъд қатидия ба як мезанам. I'm a scat man. جناب گلی من کبون اسفندیار شورابویچ شهروند جمهوری توجیکستان من میخواستم که یک как бы همین توجیکستان چی شود کیهان برای کосмос паридан одамо дар ракета дар кор буд, не ки ҳози даи асри 21 таличок прижок боварӣ дар кора. که شهروند جمهوری توجیکستان با کیهان یک پرواز کنن یک خیلی توجیک باید پروخی. خبر روز اولین نفری که از جمهوری تاجیکستان به رکت به کیهان پرواز کرد این جانب ریوه بود. бародарон ҳамеша инсони хуб шавед. Сафар бо ҳамун насиҳату тасар кардӣ. عجب دنیاست این دنیا عجب аз ошиқ шидан аввалин дараҷа фикр кун ки чун медонӣ ишқ ба мисли гурга. бо ҳам ошиқиётай. عجب دنیاست این دنیا عجب دنیا ки мубориза мекунад мумкин аст шикаст бихӯрад ва оне ки мубориза намекунад алакай бо ҳамун хулиганиётай. عجب دنیاست این دنیا عجب دنیا сагеро хуни дил додан чӣ лозим гули паҷмурдаро об додан чӣ лозим. бо ҳамун коротай. ҷоникҷон ё басш кан видеомо накунем девунамо кади бо ҳамун коротай бо ҳамун насиҳатотай. عجب دنیاست این دنیا عجب хоҳӣ доно шудан худро нодон ҳис кун. сафар и ҳамун коротай. одами бераҳм ба мисли санг аст ки қалби ҳазоронро мешиканад. мара гуфтесай? ранги деволи намкаш ба худат накаш. ман девол нестам, ман инсонам. бачо зан задан ки биен як команда бигирем биен бозӣ кунем. ҳам газонию парада рафтем як команда гирифтем. гарени бад бозӣ шидам ҷаку поли кунам хеле як 10 гол задем ку мегӯм ки бас ҳамин замини осмон хеле дуре. хайма рӯста мегӯм мо худмо медонем. ایره همه میدانه ایره همه میدانه сафарҷон чӣ хеле намуши чанд нам гирифтем барои ту сух базанӣ. салом шахи сафар созӣ кардӣ? намуши чанд нам гирифтем фаҳмони барои ту сух базанӣ. аксариш душман пасаҳо қатияш мегӯм ки ҳамин мошин 4 та балон надошта боша рафта наметавона. хайма рӯста ایره همه میدانه ایره همه میدانه мегӯм ҳамин кор кунем хидмон фаҳмидӣ дига падар модара ғам чизе ки бикунем кун ҳамин фақат ашод хидмон бошад соф ба умеди ҳеҷ кас насем сум кор кунем зан багирем. мегӯм ки ҳамин одам то зан нагирад соҳиби фарзанд намешавад. хайма рӯста мегӯм ایره همه میدانه ایره همه میدانه تو гастрикада кор мекунем бача бия ягон бизнес да бигзарем. салом алейкум сафар созӣ якали ман маъмура фикр кардестам мегӯм ҳам мошин бизнес да бигзарем я 3-4 та бихарем ку мисол шумо суми надорен билет бихарен тоҷикистон бирен шумо ба мара мошин бизнес мекунен. шумо натури бачаи беақл бидаен. хайма рӯста мегӯм бес я бача
بچه چی با من دایم گپی راست همه گم شما مرا میزنین خیلی من راست نمیگم عجب دنیاست این دنیا عجب دنیاست